салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарони азизи гиромӣ ва подписчикони муҳтарам. Инак дар барномаи Ғарибшоҳ қисми 2 қарор дорем дар канали Гараж TJK. Хотиррасон мекунем ки видеои мазкур бо дастгирии бародармон Сунат Шарипов гирифта шуд. Миннатдории худро баён мекунем. Даромада дар канали ӯ низ подписатсия кунем. Бисёр контентҳои хуб мекунад ки дар наздики нақшаҳои хеле хуб дорад. Яке аз нақшаҳои масштабниш ин батли Шон МС ва Райдер мебошад. Даромада дастгирӣ кунем бародари азиза ва ссилкаи каналша дар описание ҳатман мемонем иншоалло. Ва дар меҳмонии барномаи имрӯзаи мо додармон Акмалҷон яке аз актёрҳои асосии филми ғарибӣ мебошад. Бо дархости баъзе аз шумо шуд ки дар комментарияҳо ва ё дар соцсетҳо мода менависем ки як барнома кунед оиди актёрҳо, маълумоти пурра, маълумоти хуса. Иншоалло оғоз мекунем. Акмалҷон омода ҳастӣ? Я бор дига салому алейкум. Ба фамилиям ном ман Одинаев Акмал. Соли таваллудум 1998 дар шаҳри Ҳисор ба дунё омадагиам. Шаҳри Шаҳрвандар мисоли гап. Ҳисори Бостонӣ. Айни ҳол дар Россия қарор дорем, мисоли кор мекунем акаҷон. Беҳтарин. Ва саволи навбатӣ дар Тоҷикистон бо чӣ кору бор машғул будӣ? Яъне то ғарибӣ омадам. Дар Тоҷикистон кор мекардам. Ба чӣ кор мекардам? Ба соҳаи варзиш. Шумо бисёриё намедонанд ки мисоли гап мара ба танутуши ҷое ки омадем бода ҳаво ки алиша дига шинем. Дар онҷа ба чӣ коро машғул будем? Варзиш машғул будем, баромад мекардем. Ба варзиш бисёртар варзиш, ягон ҳунари дига надоштем варзиш. Беҳтарин. Ва саволи навбатӣ чӣ сабаб шуд ки ба ғарибӣ сафар кардӣ? Яъне ки ин савол яъне ҷавоби аниқ дорад ва баъзе бародарон ҳаст ки бо сабаби мисол хонданӣ, бо сабаби ягон тиҷорат ё ягон сабаби дигар қат меоянд. Акамо сабаб шуд ки аз ҷиҳати ки ман дар оила як бача ки ҳастам, аслан ду касемат, ман як калон ки ҳастам, бояд ки ман ҳама вақт ман бояд ки нигоҳ кунам, чиз кунам. Мегӯянд ки соҳиби хоҳӣ як чӣ шавӣ, а як чӣ мекунӣ. Ман барои ҳам омадам инҷа ки як кор кунам, бо камтар дига зиндагия ба сахти пеш барем да. Беҳтарин. Ва саволи дигар, ба кадом намуди варзиш машғул будӣ ва чаро аз варзиш даст кашидӣ? Ба варзиши машғул будам ки айкидо японски чизай. И варзиш бигемуш мешавад, не ки байвои хусус дар чизи дохил мешавад. Спорт дохил намешавад. Ака дар ин замонаи хуб дар спорт ро вардаганаш айкидо ММА да, ози ҳамура мо айкидои байвой модаган классики не байвой. Ҳавайда мо машғул будам. Аҷат чӣ кандем ки хай ғариб шудем охир. Омадем ҷа корбори зиндагӣ. Шукри Аллоҳ ҳами вақти охир шуд ки камтараки вақт ёфтесем машғул бо сар кардем. Ва як саволи дигар ҳозир дар фикрам омад. Саволи бигем тайёр нестин. Дар ҳамин оиди варзиши айкидо ягон бигем ҷоизаи хоса гирифтагӣ ягон пояс мисол мисли карате пояс дорад мисол пояс дорам. Ма рости гап мегӯям ки каҷушин рост бугӯ, ман аввал машқ карда будам. Ай жолти то 4 пояса первидан якум дана гирифтагиам. Бояд диюма мегирифтам ки дига ҳам машқам мондама нагирифтам. Бояд диюмда ман бояд бо тайёр мекардам. Ирам рангиам ба намуди карате бория. Ин ба намуди карате бория. Ам чизи рафтан мегӯяд то 4 пояса. Иншоалло боварӣ дорем ки дуюм сеюм данаша мегӯяд. Чанд дан дорад? 3 дан? Бисёр дорад. То 8 дана дорад. То 12 дана дорад. Бисёр дорад. Хуб. Инак ба саволи навбатӣ мегузарем. Лаҳзае аз ҳама мушкилтарине дар ҳаёти худро қисса кун. Мақсад будан лаҳзаҳое ки шояд агар ки нахоҳӣ гуфтан, мисол ҷигам немо саволро мегузаронем, шояд як панд як қиссае барои як шахси дигар мешавад. Рости гап мо дар оиламон бисёре ма қати модарам зиндагӣ ки мекунем. Чихеб рӯзи вазбинӣ, кай рӯзи вазбинӣ буд ки як рӯз ховарчама рости гап ягон ҷой чиз ховарчама ба чӣ рой мекунем. Бояд ки пеши ховари калонӣ мерафт, қати янгам кор мекунам ва дар як ҷо кор мекардан. Вақте ки мерафт рости гап ака мерам ҳамунҷа телефонаш ховарчам телефон ки надошт. Модарам занг мезана эсу янгама ки телефоншо бардорад. Ё меравана ҳам ховарчам нест мешавад. Ҳеҷ кана мефаҳмам ки мешавад. Ман айзал мебурам, ман рости гап дар Душанбе дар Тоҷварс, пиши Тоҷварс ҳамунҷа 2 саф буд, ҳамунҷа машқ мекардем. Ки модарам занг зад ҳамун момента гуфт ки дар ки ҷои Акмал. Гуфтам ки дар ҳамин ҷо. Гуфт ки ҳамун зала бира бин ку чӣ гап аст, чӣ хабар аст ки рости гап зал мегӯям ҳамун чиза бира бин ҳамун ҷои кофи Наврӯз қариб ба охир. Мерам нестай ки ӯ рӯз янгам кор мекард ба абития кор мекард ба навбатиш бидем рафтем ба ё. Ҳам қавме кон намеём. Исм мекон рости гап ҳамин кофи Наврӯза
боло поён рафтум ҳам қачискам гуфтам ҳамун рӯзи мушкилтарин буд ки ҷон омад тано мебуромад хёл кардам ки ҳамин гумш чихи чӣ мешавад ягон ҷои шаҳр рамон ай соати 8 шаб ман ай машқ омадагим то саҳара қарибан гуфтагим ака беҳад рӯзи мушкили модарам ай сихай хошаба ман ба ҳарчанд ғалат дидам ай бефарагия хом буда намешавам мехезам бахезен саҳар шида рафтем ба ҳамун қоқи наврӯза рафтем камераро дидем ки ҳамун шаб янгам омада ҳамунҷа чи ҷани падарам омада ҳамунҷа гирифта бурдаеш омада буда ҳамунҷа дарора маканкуни ки дидаеш гирифта бурдаеш успетка гирифта бурдаеш и занг назара хӯ карда ки мо медонем ҳамаша чӣ медонем ҳамун рӯз омада беҳад вазбинтари ба ай рӯзи вазбин мана дига надидам дигар рӯзи вазбин надидам дар ҳамин чи азоби кашам дар ҳаёт як вазбини ҳамунҷа буд алҳамдулилло ки ба неки ҳал шуд ва саволи дигар дар зиндагӣ дар ҷои аввал чӣ ва ё киро мебинӣ дар ҷои аввал мегӯям ки чӣ хеле ҳаста саломатия дар ҷои аввал саломатия ва хушбахтии хонагии модарам вақти хандаи ӯ бошад бас беҳтарин як саволи камтар безебуҷа нигоро омада намеши хеле саволат буда байни ёда мақсад пауза буҷика инак мегузарем ба саволи навбатӣ бори ошиқ шудаи чӣ сабаб шуд ки ишқатро ёфтӣ ва чӣ сабаб шуд ки аз даст додӣ мақсад агар ҳамин ҳолатҳо бошад рости гап ёфтам ай даст надодам шибиало мегӯям ки як чакаре то охирша бизан ку охирҷа чӣ мешавад чӣ мегӯям ки якма ягон чӣ намегӯм чӣ медонем ки ба ҳамун хушбахтида як қадами дига мондага ман ҳеҷ вақт ҳама вақт ман охирша мегиждам ки ман данимаш намепартам ҳама вақт иншоалло ҳамаш мешавад иншоалло янга агар тамошо дошта бошед дилта пур бигир мегузарем ба саволҳои навбатӣ ғайри кору бори ҳаррӯза боз ба чӣ корҳо машғулӣ яъне ягон хобби дорӣ ягон мисол шавқ ягон ҳавасе ки бисёртар ба он кор машғулӣ рости гап мо баъди ин кор бо мехезем ами 10 ҳафта бошид маш рафтесам бо камтар чӣ кардесем ами қариб гидета 2 моҳ пеш батл доштем хоббити ман чия хоббитам наги меша ман хоббитам варзиша ман бисёр варзиша наз мебинам и ҳамин соҳаи репам камтар дар ман шавқ дора камтар не хела дора ки барои ки ҳамаи чия худам эҷод карда метавонам худам нависта метавонам ҳавайда недавна мо батл карда будем ирам як хоббита ки заметкаи телефон фақат пур мешавад фақат заметкаи телефон ҳам гап придумад ҷои кор кардесам агарни чо мекунӣ бугу чизам нависа як кор таки ношигид як кор чита бар не ки ман ҳамин чиз хоббит ки ҳастам менависам худам ба худам чизи гуфтаесам ҳамун кас мебинам бисёри ҳамун бачаҳо мебинам инга бо демонаша бибарем бихонемаш ҳавайда ман дар ҳамин чиз шаyd касе мегӯяд ҳамун чизи хича мехоҳам ман ба минени худам кор мекунам минени мардум қат не минени акаон қати кор мекунам барое ки акаон против неста дар кори ман беҳтарин ва саволи дигари мо чунин мебошад ҳаст лаҳзае аз зиндагӣ ки аз касе пинҳон мекунӣ агар махфӣ набошад гап зан агар махфӣ бошад метавонӣ нагӯӣ мақсад ягон ҳолате ки худро ягон қилиқи худро ягон мисол гӯям ягон характери худро аз ягон кас пинҳон мекунӣ мисол рости гап як характере дорам мутфил тамошо мекунам ай мардум бисёр ҳамеро ба ҷо мекунам мутфил тамошо мекунам беҳад мутфила назинам мутфилои чӣ хеле американский гомер симпсон футурама ин мутфилои ҳаста ки и плюс 18 плюс 16 ҳай ман ҳамин қачиза филм по сути как семейный мультик ҳисоб мехӯрад ман тамошо мекунам мара бисёр интересный ман дар ҳамин гомер симпсон аз синфи шашмин то ҳозира тамошо мекунам фаҳмидед хуб мегузарем ба саволи навбатӣ дар зиндагии ғайр аз аллоҳ ва расулаш саллаллоҳу алайҳи вассалам аз кӣ ё аз чӣ метарсӣ рости гап ай тӯҳмати ногаҳонӣ ва рости гап ая чизе метарсам ки яке бигӯям ки модар бемор шуда ҳамин қачиз ҳамин ду чиз ғайр ай чизи аллоҳу ғайр аиш метарсам ки тӯҳмати ногаҳонӣ ва ай беобрӯ будам бисёр посухҳои гӯям як таъсирбахш бардори азизи гиромӣ аллоҳ шоҳид аст ки додарон акмалҷон суолҳоро умуман дидагӣ нест даже ҳатто ман худам нависагӣ аз байн қариби як моҳ гузаштагӣ нав оли агар аҳамият дода бошад вақти хондана камкам заикатсия мекунам барое ки такрор кардагӣ нем як моҳ пеш қариб нависагӣ ҳамхел саволҳои истодагиам тайёрӣ дидагӣ нест ва шумо бинед ки чӣ хел посухҳо метиҳад ки як таъсирбахш маълум мешавад ки гӯям одами гӯям чӣ қадр ба манфиат ва одами чӣ қадр гӯям логикаш
логика манфи чӣ мегӯям ба тоҷики логика мафкура мафкура мешавад. Так, мегузарем ба саволи дигар. Ягон лаҳзаи хандоваре аз саргузаштат ва ё ягон мушфиқи қисса мекардӣ хеле хуб бешен, ягон анекдоте ки ягон лаҳзаи хандовар хандаомез. Ягон лаҳзаи хандоварест. Рости гап чиша бигӯем. Ба як ҷо як рӯз сиёмка рафтем, рости гап ба варзиш сиёмка рафтем, баъд истодем ки маълимам бинам видеоро қавма мекунам ва рафтем бачаҳо ҳама штагем ҳама ба ягод бачаҳо ба барвақти рости гап фақат маълимам мегуфт ки пултвани бошем ҳам ҷамъ мекард, фақат ҷамъ мекард. Мара лишнам бисёр ҷамъ мекард, ман ай маълимам хафа нестам, то ҳозира хафа нестам. баъд буд ки маълим худаш наомада, мо ҳама каса дар зал ҷамъ шудем, бояд сиёмка шава ва бачаҳо ҷамъ шудам, даже бачаҳои олдскулам мегӯям, пешино варзишгор ҷамъ шудаган. Ба истодам гуфтам акош мо дар бораи маълим чӣ гуфтанем, марест ки диктофон омода чӣ гуфтанем. Вай бечора нақл карданиш мегӯяд ки ҳай маълим худаш харида ҳамаш гуфтан, ман шӯхӣ кардам, аян сериёз гуфтан. Баъд диктофон дидем охира гуфта диди зафсамебару дар маълим нишон додем ки баъд сарчи ҳамунҷа мисол гап лаҳзае буд мада ки хандовар буд ки ман минени вайёра фаҳмидам да чиз замин шӯхӣ. Аки ман ин чиза нагуфта будам, маълим ин чизам сериёзи чӣ намекард, борам яд намуди ба ҳамун шӯхӣ кардан, ба фикри мисиёти сахати нафтан шӯхӣ қати кардан гуфтан. Лаҳзаи хандовар бисёре рости гап дар ёдам нест, бисёре лаҳзаи хандовар дар ёдам нест. Беҳтарин фикр мекунам ки бисёр лаҳзаи хеле хуб буд, хеле хандовар ва боз ҳаст лаҳзае ки баҳри ту фаромӯшнопазир аст, лаҳзае ки ту дар фикршам набошӣ, вале дар фикри ту мезанад. ҳатман чизе сабаб мешаваду дар фикрат мезанад. мақсад ҳолатҳое ҳаст ки ту дар фикри ҳамун чиз умуман нестӣ, не ки кам ё як ҳафтада як бор ё ки мисол як мудда як бор ё ки ҳар рӯз дар фикр. Рости гап вақте ки дар Тоҷикистон будам, модарам дар Россия буд, кор мекардан, кай ки мегуфтам ки оча пурӯи ки мегуфт хайни қалини я рӯзу рӯжат ки дар ман эркаи хона ки будам, рости гап чӣ хеле ман эрка будам, ховарам хеле кана буд, ӯ хеле маро очам эрка калон карда буд, варзишгарам будам, не ки дар хона эркаи бад будам, беҳад эрка будам. Очам мегуфтам пурӯи ки мегуфт ки ин рӯза жат кард. Баъд ман истодам мегуфтам эй қадер бешақа аҳози ки худам кор мекунам, ҳар як ойлик ҳар як чӣ ман резки дар ёдам мезанам ки ман очам ҳам хеле гуфта будам. Мегуфтам ки ждат аҳози ман очам мегӯям, очам ягон чӣ намега, очам ман даже муҳтоҷ ба пули ман неста, ошиги алло ҳама чӣ дорам меёмам чизи хушонам. Просто ман ҳамун чиз ҳар дафъ дар ёдам мезанам, ҳар як вақте кор мекунам, не ки ҳамин гуфти або дар се рӯз пас дар ёдам мезанам, мегӯям ман очам як вақтам қали гуфта будам, пул гуфта будам. Мисоли гап бози худам дар ҷои ҳавайён вақти нанг аст ки инсон бо туро беҳтарин хело маълум аст ки волидайнат хело тарбияи хуб додагӣ, чунки мо шоҳид ҳастем ки ҳастанд бародароне ки на фикри оилашона мекунанд, на фикри мисол падару модарошона, пулёфтагишон мисол дар раҳои безеб сарф мешавад. Ин гуна бародаронам дидем мутаассифона. Ва аз мавзӯъ ақиб намегардем. Саволи навбатӣ: агар аз нав хурд шавӣ, чӣ чизро дар ҳаётат ислоҳ ва ё хубтар ё беҳтар мекардӣ? Рости гап мегӯям ки серано қафора ман бирам, ҳамун одамам, ҳамун ақлам ҳамун одам кор мекунад. Ман ҳеҷ вақт наметавонам ки ҳаёт муаллиш кунам. Чӣ хеле ҳастам ман фуран ки ҳамин далшино ман фикр мекунам, қафо ман фикр, барои ман қафо бигардонам, ягон чиро ҳалиш кунам, бо ҳамун чизам ҳамун химера ман не ин ки қафо бигардонам, ҳама чӣ дар ёдам нест, ман ки ҷо хато кардам ки ҳамаша сразу ҳалиш кунам. Барои ҳам ман чӣ хеле ҳаста ҳамун мехоҳам далш биравам. Ман ҳеҷ кора чӣ карда наметавонам да агар шавам. Беҳтарин ва чӣ хеле ки мо дидем баромади туро дар батли 7-1 буд ба фикрам, бар зидди МБ ин ба гуфтаи баъзе мисол судяҳо МБ бурид, ба гуфтаи баъзеашон шумо буридед. ин як спорный вопрос, хайр мо инда мисол гап куш намешем ва аз ҳамин пешравиҳоят мисол ҳаракатҳоят як савол доданем ки дар ояндаҳои наздик чӣ нақшаҳо дорӣ? мақсад бо туро дар батл метавонем дида ё ки дар реп ё ки дар ягон соҳаи дигар? Рости гап ин чизода мехоҳам рисорч кардан дар кора, не ки аҷияте ки падарам мисоли гап боли наметавонам чиза мумкин дида бошанд, ака дар ҳамун инстаграм ака таъриф намекунам, ба фикр дидана, вале як хелош мумкин дар коммент бигӯяд тра падарат тарбия намекунад, модарат чӣ нада. Мара шиги алло модар, падар ҳама тарбия додагӣ, мегӯянд дар шира хита, мегӯянд одам ки калон шавад бояд ба ақли худаш кор кунад, не ки ба ақли дигаро. ин чизи ҳаста ки мегӯянд ки ай ҳаёт як бор бизгарон, мегӯянд ки дар ҳаёт як чиз бизгарон. Ман ай ҳаётам гузарондам ки пага
калон аншидем мо я чиза рафтем як кас кадам боша ҳамин кор безе боша додар ҳамин кора наки ки ба ҳамин чиза шаташа хурда будам ҳамин чизи хуб неста и ҷиҳати чизаш бигем ва мехоҳам ки бо я та дута дигар кинем ки якай снат бовар кул як намедонам чӣ мегӯям вале мехоҳам ки хатчиам маслиҳат кунем насиб боша иншоалло мекунанд шавқ ва ҳавас яъне ҳаваси дар нақшҳо бозидан аз куҷо пайдо шуд ба ту шояд касе сабаб шуд ё чизе сабаб шуд ки чӣ хел ҳамин мисол шавқ ва ҳавас ба ту писанд омад ман рости гап бисёр кино тамошо мекардам бисёр ина мисол як гуфтам ки кино бисёр тамошо мекардам кинои американский а тоҷикфилмам тамошо мекардам мана бисёр актёри маъқула ман се чизи дар ҳаёт дорам назанам ки актёрӣ варзиш ва реп мисоли гап да ака реп ки ҷиҳати ки дар хидмон бисёртар чӣ намешавад бисёр дашном бисёр чиза мешавад ки ба чизи хубаш кинива ман мехоҳам бисёртар дар варзиша дар актёрӣ чиз кунам варзиш ман бисёр чӣ кунам мисоли гап хама ба форма будозам ман форма дар ки ман ози кор мекунам баъди кор бефора меам камтар машқ мекунам як соат як ним соат бо мерам хо мерам бо бегаҳ корам шавқурам баъди кор ман хел кардам ки саҳро метавонам соати 6 мерам машқ мекунам бо хона мерам ҳамаша дар зиндагӣ мешавад успех кунам вақте ки ту желание дошта бошам бихоҳи ҳамон чиза мекунӣ вақте одам дар ҳамин кори мелиш неплутваниш бига ки нимя мекунам ба бига ки ихай пага мекунамаш унже дар ҳамон кори худаш неплутваниш худаш худша фреб дора аммо мехоҳам ки ҳамин хидмат дар форма дозам иншоалло тоҷикистон ки рафтам бо дар сояи актёриш меспорам мехонам мисоли гап бо дарши мерам ҳамин мехоҳам да иншоалло агар ҳаракат кунӣ гӯям ҳама қуллауда расида мешавад иншоалло ва саволи навбатӣ чӣ чиз ва ё кӣ сабаб шуд ки дар филми ғарибӣ иштирок кардӣ рости гап чӣ бугум дурӯғ мегӯянд ки дурӯғ нагӯ бисёр качтиву рост бугӯ ман махаҷа дар ҳамон кинои мирзо дида будам ҳава як камтар ака тамошо мекардам дар инстаграм чӣ мекардам ака ман одам да ягон чӣ бадбинӣ надорам ман ҳамон одам надор омадам чизаш кардам барои ки дар батли арда гапш гуфтагам мумкин қарш карда боша ман дор омадам чӣ кардам ҳамонҷо нависам ки акаи махаҷ мисоли гап мо чӣ кар кунем дар ин кино бозӣ кунем у вақтҳо мисоли гап қати шумо мо дастсвяз набудем ҳамон махаҷа нависам ки гуфт бародар ҳамхай ҷавоб дода беҳад бачаи хубае ки мана ҷавоб дод мисоли гап хела гуфт ки ин халӣ кана наркура ин халӣ кана наркура ва номарои шуморо дод ки сабаб махаҷ шуда ки ман дар ин кино ман худам ака завқи актёрӣ доштам сабаби дуромадани кино махаҷ шуда буд ки ман омадам дуромадам гуфтам ки через махаҷ ман дуромадам да ман махаҷа дидам гуфтане ки аз махаҷ ягон фоида буда дар зиндагӣ не ака зиндагӣ да ман просто ҳозир вай намешид мумкин ки шумо мекардем ман намеёфтам вай ки дар сайт чиқартов дар инстаграм вай бародармон гӯям таланти акториам дорад сабабе ки дар кинои мирзо бисёр сериозда бозӣ кардагӣ ва мисол таланти хонданам дорад трекои хубам дорад ва бисёре ма ҳамиямати менависанд ки мақсад талант надорад ҳамин сабабам гуфтам ки фоидаи аз махаҷам мерасидааст беҳад бачаи хубай респект гуфти япон махаҷон зинда бошӣ ба гуфтаи ту барои чӣ аз байни дигар иштирокчиёни кастинги филм туро интихоб карданд сабаби асосиро дар чӣ мебинӣ сабаби асосиш биё хеле ки дар кастинг мисол омадӣ сабаби асосиш биё ман чиз накунам да мисоли гап нагӯм ки ака ман бачаи хубам дар ҳаёт да одами лақиём мелақам ҳамин гапам мезанам ҳамон ҷо рафтам шоҳид будем ки гӯшу майнат нахӯрдам рӯз сона додам маҷбурӣ гирифта маҷбур рафтам ҳамон ҷо мисоли гап гав задам ма дидем мисоли гап талант ака талант доштам мисоли гап ҷои ашибка доштам гуфти ки додаре ниҷат ашибка ни хай бо рӯзи кино чиз мекунем ҳамон ҷо мисоли гап қати акаро ма як чиза дар навор гирифтем ҳамон ҷо як бозӣ кардем мисоли гап диден ҳамон ҷо мара гирифтан аҷати чӣ ки ман изо намекашам изокаш нестам ҳамин мо ҳамин табиатан ҳам химонага ки изокаш нестем изокаша наметавонем беҳтарин дар кадрост мегӯяд навори кастинги филм шояд ки дар канали намо набошад дар канали кӯнагиву мутаассифона каналро зуламат карданд дар ҳамон ҷо ҳама чи аён буд агар тамошо карда бошед ва мегузарем ба саволи навбатӣ баъзе шахсҳо мегӯянд ки барои ба орзуву мақсади худ расидан чизе сари раҳи ту шуда наметавонад ғайр аз аллоҳ вале бисёре аз талантҳои имрӯза ҳар чиро сабаб мекунанд баъзеаш мегӯянд вақт нест пул нест дастгирӣ нест тағо нест мо ғарибем дар ғарибӣ қинд аст ман шарм медорам ва ғайра ва ғайра ва ғайра ба ин гуна шахсон чӣ тавсия медиҳӣ ягон мотиватсияи ки туро ба пеш ҳаракат медиҳад ба дигарон низ тавсия карда метавонӣ мотиватсия ки туро мотиватсия мекунад ака рости гап ман у қадар опити надорам у қабулум актёри звезда бахаш гане таки мисоли гап мора не мақсад звезда не мақсад чӣ хеле ки
тамошобинон шоҳид ҳастанд. Дар филм сол 3 серия боз кардӣ, сеюмаш ба қариби мо бародари азиз дар батл иштирок кардӣ. Мана бо мисол варзишро аз сари нав сар кардӣ. Чӣ хеле ки мисол ту ҳам шабкор ҳастӣ, мисол рӯз бояд айни хоби ту бошад, мақсад ҳозир бо ягон соат пас кор меравем, сенҷа мисол барнома даъват кардем. Ҳама ҳамида мотиватсия ҳаст ки ту ҳамин корро мекунӣ. Агар мотиватсия набошад, мисол баъди кор меравӣ, хоб меравӣ, саҳар мехезӣ, кор меравӣ. Ина ҳозир шумо дидем ки ман мисоли гап хома партофтам, 6 соат хома партофтам, омадем инҷа 4 соат шидем, ина боз сиёмкара кардем. Мотиватсия ман чия? мехоҳам ҳамин чиза, барои ки ман ҳамин чиза мехоҳам. У каҷа каду мегам мисоли гап каҷа чизи ҳаста, ма да ягон чи фарқа надорам. Ман ба минени худам кор мекунам, дидесам ки мисоли гап вақти хонагии мо ҳамин чиза розия, хонагии мо вақти як чизи ман ина хирсам мешам, ман медонам чанқа мотиватсия мегирам, чанқа чӣ мегирам ки ман мегӯям чӣ мекунам мисоли гап. Вақти модари ман фаҳмид, ака ман ҳамин батл абромадам, бо ирӯз мара гуфтам ки ҳамсоё дидиян, аду бачаҳо гуфтиян ки ман ҳам хебр омада, мега ҳамаи ҳамсоё қариб ҳамин чиз кардистан. Ака модарам гуфта хандида, не ки ман хел мекунам, надидиян, хичон тамошо намекунам, ин чизо дар чизам надорам, не кинома тамошо кардаги будам. Кинома худам рӯи кан тамошо карда будам. И ягон сар яша ягон чӣ гирифта надидам, вақти худат мехоҳӣ ҳамаш мешавад. Ва мегуфтӣ ки барои иштирок дар батли 7-1 чӣ чизро водор кард ки ё маслиҳате дод ки ба батл барои Рост ка бачаҳако ҳама батл чӣ карданд, вақти ташкил кардам батл, мара Шӯҳрат занг зад, як ҷуръамай занг зад ки батл намебарам, қарӯз текст менависӣ, чӣ менависӣ, куброяхта Бисанҷохӣ гуфт. Ака мо дар ҳаёт қатъи меби бачаи хубай, ма ҳурматш мекунам дар ҳаёту, дар реб гуфтумуш ҳамун хел. Ва вақти ҳамун чиз шид, сабаб ҳамун Шӯҳрат шега ки ман батл наомадам, хма санҷидам, ма санҷидам ки хай якумш буд, дуюм, сеюмш может бит сол шава. Хай нашид бо айдами зиндагӣ, бо айдами як чизи каш мешавад иншоаллоҳ. Ва мегуфтӣ ки мо дар ояндаҳои наздик туро ҳамчун репер мебинем ё не? Хусусан ба соҳаи реп машғул шудан дар нақшаҳоят аст? ҳаста кама, мехоҳам бисёртар дар чизи варзиш равам. То есть больше вероятности то, что не. Да. Вале дар батл мебинем. Дар батл лао насиб. Беҳтарин. Ва инак расидем ба саволи охирин. Баҳри подписчикҳо чӣ гуфтанӣ дорӣ? Оиди канали мо, оиди проекти мо, мақсад шахсан оиди канали Гараж TJK ягон гуфтанӣ дорӣ? Камтарак бисёр гама мезанам мумкина. Ма бисёр гама мезанам вақт. Мехоҳам ки дар ҳамин канал бидурем подписатсия кунен. Дар комент як гапи бинависем ки мисол як хатогии моро бигем бародаро, ақурат мо накунем, аю ақурат мо ягон чи тавсия намегирем. Бовар ки бураро афтода мешавем, ки биям чиза накунем ки ягон чи мо дар чӣ нашид. Лучше я тавсия битен, як чия тамошо кунем ки мо ҳамия баҳри шумо кардистем. Ман мегӯям ки дар ҳамун киное ки вақти ман диюм ҳамун чизаша омада будам, даст ман баридаги буд, ҳамун қа дасту ман барои шумо рафтам, мисол гап киноро кардам. Ака намегӯям, шуморо намегӯям ки бугӯям ки танак азам барои шумо. Мисол гап мо барои пешравии худмон ки тоҷикорон дар дигар давлатҳо метавонанд карда. Ин ҳама чи аймайда сар мешава. Яке аброи ҳамун кас даҳон лисенсия дар пода намонда, ҳавайда мехоҳам ки як чизе битен ки моро мотиватсия шава, ҳамин просмотр мисол гап чизам гирифт, ҳамун мотиватсияи мо мешава. Моро пешравӣ мекунем ба дастгирии яка илҳом. Мисоли гап ба ҳамин канала моро файруд кардем, навози пешравӣ кардистем. Насиб бошад мо пешравиҳо ай пешравӣ ҳамаш. Иншоаллоҳ бародарони азиз, барномаи мо инҷо ба анҷом мерасад. Дар канал обуна шавед, видеоро дастгирӣ кунед, паҳн кунед, то ки канали мо пеш равад. Иншоаллоҳ нақшаҳои бисёр дорем ва якчанд проекти дигар дорем ки рӯзҳои наздик оиди ин проектҳо видео мешавад, ҳатман мебинед. рӯзҳои наздик қисми 3 филми ғарибиро интизор бошед. Бо шумо будам Абдулло ва бародарам Акмалҷон. Салому алайкум.